футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш дар қаламрави Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёд касб намудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятҳоро равона сохтааст. қаҳрамони навбатии мо бонуи муваффақе ҳаст, ки на танҳо дар футбол ба дастовардҳои назаррас ноил шудааст. ӯ дар намуди ҳандбол, муҳорибаҳои универсалӣ низ ба комёбиҳои зиёде сазовор гаштааст. ин духтараки ҷасур Сайёра Саидова аст. меҳри варзиш дар дилаш аз хурдӣ ҷӯш мезаду пайваста ҳамроҳи писарон медавид ва ба футбол машғул мешуд. аз ҳамон айём аллакай Сайёра дарк кард, ки ӯ бояд варзишгар шавад ва роҳ пеш гирифт сӯи ин ҷода. падару модар аз ин интихоби ҷигаргӯшаашон хушҳол шуданд ва пайваста дастгириаш менамуданд. аллакай Сайёра дар роҳи интихоб намуда то ҷое муваффақ шуду бо тамоми нерӯи доштааш дарвозаро аз ҳариф эмин нигоҳ медошт ва намегузошт, ки касе аз рақибон тӯри дарвозаашонро рахна намояд. рости ман аз хурдӣ варзиши футболро дӯст медоштам. ман аз хурдӣ дар майдончаи варзишӣ, яъне мактабамон тамрин мекардам. бисёртар ман дар он ҷо медавидам бо писарҳон. албатта ман намедонистам, ки дар Тоҷикистон дастаи бонувон ҳаст. ва ман баъд аз ин падару модарам диданд, ки ман ин қадар кӯшиш мекунам, яъне дар майдон баромад мекунам. албатта онҳо ҳам яъне як фикр карданд, ки бояд ман дар ягон зал тамрин намоям, то номбардори кишвари хош шавам, чунки ин завқ дар дили ман буд ва онҳо маро ба зали яъне универсални бой муҳорибаҳои универсалӣ бурданд ва ман якчанд сол дар он ҷо номбардори кишвари хош гаштам ва албатта он завқи кӯдакие, ки дар дили ман буд, ман боз ба футбол роҳ овардам ва тавонистам, ки дар он ҷо маҳорати худро, яъне маҳорати баланди варзишии худро нишон диҳам. Сайёра аз хурдӣ мехост варзишгар шавад, аммо мо сари роҳи ӯ нашудем. хостем, ки кадом касбе ки худаш қабул кунад, ёки футбол. Сайёра пеш аз он ки ба футбол ворид гардад, ба намуди муҳорибаҳои универсалӣ машғул буд. дар ин самт низ муваффақ шуда буд, аммо ҳушу хаёлаш пайваста ба орзуи кӯдакиаш футбол буд. ҳангоме ки ӯ донишҷӯ шуд ва ба муҳити дигаре ворид шуд, ҳамкурсону дӯстонро медид, ки дар дастаҳои гуногун машқу тамрин мекунанд ва дар мусобиқаҳо низ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. аз ин шавқаш нисбати варзиш боз ҳам зиёдтар мегардид. бо онҳо якҷоя роҳ пеш гирифт сӯи ҳандбол. Сайёра дар як вақт ҳам ба ҳандбол машғул мешуд ва ҳам ба футбол. шашумин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон аст аз ин намуди варзиш ва соли 2016 ки дар дастаи донишгаҳи тарбияти симмии Тоҷикистон аз намуди варзиши ҳендбол Саидова Сайёра ҷалб карда шуд ва вақте ки дар онҷо соли 2016 Саидова Сайёра ба донишгаҳи тарбияти симмии Тоҷикистон дохил шуданд ва мо ҳамчун мутахассиси соҳаи варзиши ҳендбол Саидова Сайёраро даъват кардем, ки биёяд дар тими бонувони донишгаҳ иштирок кунад. ва баъдан ба ҳамин оҳиста Саидова Сайёра тавонист, ки дар як муддати кӯтоҳ ин намуди варзишро хеле хуб аз худ кунад ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ фаъолона иштирок кардааст. соле ки Сайёра донишҷӯ шуд, ман дар намуди гандбол машқ мекардам. баъд ман ба Сайёра гуфтам, ки хайр дар донишгада ҳамин хел даста аст, агар хоҳӣ биё рафта ҳар якҷоя тамрин кунем, машқ кунем. баъд Сайёра ба он ҷо як рӯз рафта аввал машқро дид, баъд пагоҳ омада ба ӯ машқи кард, ба ӯ маҳқул шуд. баъд дигар ҳамин хел Сайёра бо дастаи гандболи ҳендболе ки дар тими мунтахаби Тоҷикистон ки буд, ба мо ҳам шарик шуд Сайёра. бори аввал ман дар донишгоҳи тарбияти ҷисмонӣ ба номи Саидмуъмин Раҳимов ман дар он ҷо дохил шудам ва бори аввал ман бо Шамсия дар он ҷо шинос шудам. ӯ ба ман гуфт, ки мо дар донишкада дастаи ҳендбол, яъне футболи дастӣ дорем, метавонӣ дар он ҷо биёӣ. албатта ман рафтам. рӯзи аввал он қадар ба ман яъне писанд наомад, чунки худам бозӣ накардам, фақат ман он бозиро тамошо кардам.
و بعد روز دوم گفتم که خیلی من همین کسب رو یعنی ادامه دهم و من البته این کسب رو ادامه دادم. сайёра ҳангоме ки ба муҳорибаҳои универсалӣ машғул буд, ҷароҳатҳои гуногун мебардошт. падару бародар ки варзишгар буданд, ин ҳама ҳолатҳо барояшон муқаррарӣ буд, аммо модар пайваста хавотир буд. ҳолати ҷиддие низ рух дод ва сайёра 2 сол аз варзиш дур рафт, аммо меҳраш аз ин ришта зарраи ҳам кам нагардида буд. баръакс, рӯз то рӯз бузург мегашт. در محاربه فوتبال با اندونزیا یعنی سفر نمودیم. در آنجا من میان خود را شکستم و از آنجا اومدم. من باری اول دیدم که مادرم چنین با غضب به من میگوید که بس دیگر به ورزش رو نمیاری، این آخری کار است. من البته میدونستم که مادرم باز راضی میشود و به من لازم است که من یعنی جراحت خود را ساز کنم تا توانم که به ورزش باز مشغول شوم. و من 2 سال یعنی شفا گرفتم و من با مادرم گفتم که من به تمرین میروم و آنها البته شوق و ذوق من را دیده زید نمیبرایند. сайёраро ки ҳадафи асосияш футболбоз шудан буд, тамоми талошашро дар рӯзҳои аввалини тамрин иҷро мекард ки таваҷҷӯҳи мураббӣ ва дигаронро ба худ ҷалб кунад. ҳамин тавр низ шуд. мураббӣ ин ҳама чусту чолокии ин духтараки гурдофаридро дида, ӯро ба дастаи мунтахаби кишвар миёни бонувон оид ба футбол шомил намуд. ин фурсати хубе буд барои сайёра. дар ҳамин айём аллакай шурӯъ шуд бозиҳои тими миллии кишварамон оид ба футбол миёни бонувон бо дастаҳои осиё. қаҳрамони мо бошад дар ин дидорҳо маҳорату малакаи хубе нишон дод. بسیار هم میخواستم که با ورزش فوتبال مشغول، چون که من نمیدونستم که در تاجیکستان هست چنین دختران بانوانی که با ورزش مشغول میشوند. همون روز اولی که من به اونجا رفتم، معلمه یعنی زیبا خانم ما رو در دروازه موند، گفت که یک بار خود را بسنج کو در اینجا چه خیر. من وقتی بار اول در دروازه ایستادم، معلمه با یک دل پر به من گفت که تو پس از 1 هفته میتوانی در تیم منتخب در هیئت یعنی دروازه‌بان اساسی شده برآمد کنی. گفت من البته با خود این خبر باوری نداشتم که چون من باری اول با فوتبال رفتم و در یعنی تیم هیئت اساسی یعنی من بازی میکنم و البته این کار هم شد. من پس از 1 هفته مسابقه برگزار شد در اندونزیا. من در اونجا در تیم منتخب جمهوری تاجیکستان من در دروازه ایستادم. Про эту девочку вообще много очень хочется хорошего сказать, доброго. Но я всего где-то около 5 лет в футболе непосредственно. А меня судьба свела, так скажем, годика 4 назад. Было дело так, мы были на сборах с командой сборной Таджикистана, и там был повар хороший такой, добротный дядечка, и он, значит, говорит, а у нас, говорит, в Ленинском районе есть, говорит, девушка, как она играет в футбол. Я, говорит, первый раз так видел, как она, говорит, играет в футбол, и еще, тем более, она говорит с мужиками. Не с кем, но она вот приходит к нам, мы все, говорит, очень, говорит, большое удовольствие получаем. Я, значит, заинтересовалась, говорю, а как мне ее найти, давайте как-нибудь организуйте, вот в Ленинский район, вот где-то вы, наверное, раз ее знаете. А он говорит, я точно знаю, что она в институте физкультурном учится. Я на следующий день бегу туда, знаю, что сайёра, фамилию он, к сожалению, не знал. И я поехала, значит, искать девушку по имени Сайёра. футбол дар тамоми ҷаҳон ҳаводорони зиёде дорад ва дастгирии мухлисон аст ки ба футболбозон рӯҳияи тозае мебахшад. بازی فوتبال البته به تماشابین یعنی که اونقدر بد نیست. البته بازی میکنی، بازی میشود و
тамошобин ин як рӯҳияи варзишгар аст ки бо яъне он дастгирии онҳо рӯҳияи ту баланд мешавад ва ту яъне аз он чизе ки ту худ метавонӣ аз он зиёдтар метавонӣ кӯшиш кунӣ нишон тии то ин ки ба ҳамон шахсе ки ба ту яъне дастгирӣ мекунад барои яъне дастаи ту ғолиб шудан омада дастгирӣ мекунад. Албатта аз ин рӯ ҳар як даста кӯшиш мекунад ки то мухлисони худро зиёд намояд. Аз ин рӯ бисёр кӯшиш меҳнати зиёд яъне ба харҷ медиҳанд. миёни ҳазорон нафар вақте ки туро беҳтарин эълон мекунанд, эҳсосоти олии вуҷудатро фаро мегирад ва подоши он ҳама заҳматҳову бедорхобиҳоро дарк мекунӣ. ҳангоме ки миёни ҳамагон исми Сайёраро талаффуз карданд ва ҳамчун дарвозабони беҳтарин эълонаш намуданд, хушҳолиашро ҳадду канор набуд. Отлично играет сейчас голкипер сборной Таджикистана Сайёра Саидова. Албатта бори аввал берун аз кишвар иштирок кардам. Ин боварии худам намеомад ки ман дар он ҷо дарвозабони беҳтарин мешавам. бо дигар давлатҳо бозӣ карда. Албатта барои ман яъне фикр мекунам ки дарвозабонӣ мушкилтар аст, чунки як иштибоҳи ту метавонад ба бохти команда рӯбарӯ шавад, ба бохти даста рӯбарӯ шавад. Аз ин рӯ бештар яъне кӯшиш мекунӣ, заҳмат мекунӣ то ин ки ҳамон иштибоҳро яъне ба ҳамон иштибоҳ роҳ надиҳӣ. Албатта дар он ҷо ман боварӣ надоштам ки ман дарвозабони беҳтарин ҳастам. вақте дар байни 5 кишвар гуфтанд ки дарвозабони беҳтарин аз ҷумҳурии Тоҷикистон, бениҳоят хурсанд шудам. Албатта ин хурсандии ман ба хотири он аст ки давлати мо Тоҷикистони мо тавонист ки ба давлати худ як беҳтарин дарвозабон ёем ки ба беҳтарин ҷоиза ноил гардад. пас аз муддате Сайёра унвони устоди варзиш оид ба футболро соҳиб гашт ва фурсатро аз даст надода, гурӯҳи духтараконе ки қадамҳои аввалини худро ба футбол мемонданд, тамринашон дод ва муваффақ низ шуд. аллакай ин гурӯҳ зери роҳбарии Сайёра дар чандин мусобиқаҳо иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён гаштаанд. ин духтарҳо яъне тӯли 2-3 сол мешавад ки онҳо тамрин карда истоданд. албатта онҳо яъне шавқу завқи зиёд доранд ки яъне аз волидайни худ ҳамаи корҳои хонаро карда, яъне оилаи худро розӣ карда ба футбол меоянд. албатта ин аз шавқу завқи онҳо мефаҳмем ки онҳо вақти худро дариқ надошта омада дар толор яъне тамрин менамоянд. қаҳрамони мо бо вуҷуди тамрини зиёд доштанаш мекӯшад то вақти муайянеро барои аҳли оила ҷудо намояд. ӯ ҳамеша пеш аз оне ки дар мусобиқаҳо иштирок кунад, нахуст аз фариштаи хонадон, модари меҳрубонаш дуо мегирад ва роҳ пеш мегирад сӯи музаффарият. вақте ки мерафт аз ман дуо мегирифт. мегӯфт ки ман ҳаме футбол ё ки хай ягон ба ин мусобиқа мерафт, мегӯфт ки модарҷон ман рафтам дуо те. ман дуо медодам, боз меомад бо сари баланд пешвоз мегирифтам. ҳар гоҳе ки Сайёра дар мусобиқаҳо ширкат мекунад, кӯли пайвандон, ҳамсоягон назди оинаи нигун ҷамъ мешаванд ва муваффақиятҳои нозонаашонро тамошо мекунанд ва аз ҳар ғалабаи ин гурдофарид меболанду ба кӯчаҳо баромада интизорӣ мекашанд. қаҳрамони мо аллакай дар дили бисёре аз модарони ҷавон намунаеро мемонад ва онҳо низ ба худ мегӯянд ки бояд духтари мо ба мисли Сайёра варзишгар шаваду номбардори ифтихори маҳаллу ноҳия ва парчамбардори кишвари азизамон дар сатҳи ҷаҳонӣ гардад. Сайёра ифтихори оилаи мо аст. ман ҳам мехоҳам ки дар оянда духтарам мисли Сайёра, мисли амаш ҳамин хел варзишгар шаваду ба мусобиқаҳо равад, ба парчамбардори Тоҷикистон шавад. дар оянда ҳамин тавр орзу дорам. Сайёра яке аз беҳтарин духтарон аст ки дар оилаи мо рафтораш, кирдораш ҳамааш фарқ мекунад аз дигар духтарон. Сайёра ҳаматарафа духтари нағз ба маднӣ ҳамаи мо ифтихор мекунем. маҳаллаи мо
مکتب ما رقمی 5 نوحیه رودکی معلم همه فخر میکنیم نوحیه دا وای خیلی اشتراک کردگی چند بار سزاوار شدگی مسابقه ها در چند دولت ها رفت آمدگی البته فخر میکنیم همسایه نزدیک خشت بار همه هم باشد فخر میکنه انتظار میشیم که میبیاید دیگر دولت ها رفته میبیاید سری بلند کتی پرچم تاجیکستان میبردارد این فخری کلان برای همه فقط همه خیلی سربلند باشد سوق سلامت باشد بختی نغزه بیند یکم در زندگی حیاتی اویلوی فقط نامبرداری تاجیکستان باشد. дар ин муддате ки сайёра дар дастаи зебонисо фаъолият дорад таваҷҷӯҳи духтаракони зиёдеро ба футбол ҷалб кардааст. онҳо бошанд имрӯз дар баробари сайёра машқу тамрин мекунанд ва парчамбардори кишвари азизамон гаштаанд. соле ки 2015 бо сайёра шинос шудем ва фаҳмидам ки бо дастаи зебонистои шаҳри душанбе футбол машқ мекардааст ва ман ҳам ки аз мақсаде ки бисёр ба ман футбол писанд буд ба манам ба сайёра гуфтам ки хай манам бисёр завқ дорам ба намуди футбол ман мехоҳам ки дар командаи шумо рафта тамрин машқ кунам. баъд сайёра омада бо тренери зебо хонна ҳамсӯҳбат шуда баъд маро ба даста гирифтанд. мо бо сайёра дар муорибаҳои танбатан яъне рукопашти бой машқ мекардем тури 7 сол якҷо будем ва баъд аз он ки мо бисёр мехостем ки ба футбол машғул шавем ва мо намедонистем ки чунин дастаҳои бонувон низ ҳастанд ва иштирок мекунанд ва мо хостем ки ба футбол низ рӯ орем ва сайёра ҳамин сайёра ки ӯро мураббии худамон зебо холовна ба футбол даъват карда буд тӯли як ҳафта ба футбол омаду баъд аз он маро гуфт ки ту низ метавонӣ дар командаи мо иштирок кунӣ ва мо якҷоя ба футбол рафта то тӯли чанд сол аст ки якҷо ба ҳамин футбол машғул ҳастем. сайёра имрӯз на танҳо чун футболбоз балки ҳамчун мураббӣ низ фаъолият дорад талошашро пайваста анҷом медиҳад ки мушкилиҳои дар ин самт ҷой доштаро бартараф намояд. ҳама кӯшиши мо барои боз ҳам беҳтар намудани духтарҳо яъне ҷалб намудани духтарҳо ба намуди футбол мебошад. албатта футбол ин як намуди варзиши пешрафт мебошад дар тамоми мамлакатҳо. имрӯз мебинем ки ҳамаи давлатҳо ба футбол машғул ҳастанд. аз ҷумла бисёр онҳо дӯст мешаванд ва онҳо ба дигар дастаҳо таклиф менамоянд дигарро. албатта ин ҳама кӯшишҳои мо ба хотири он аст ки мо бонувонро ҷалб намоем ба ин намуди варзиш ва дар тоҷикистон яъне ман умедворам ки духтароне ҳастанд ки бисёр шавқу завқи зиёд доранд. албатта дар оянда номбардори кишвари хеш мегарданд. аз ин ро ман яъне ба духтарҳои худ мефаҳмонам ки то ҳеҷ вақт аз ягон мушкилӣ роҳ афтода нашаванд. албатта ҳеҷ кас аз рӯзи аввал чемпион ё ин ки ғолиб набуд. албатта мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ мешавад ки онҳо тавонанд ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф карда гузашта баъд дар оянда метавонанд ки сазовор ҷои намоён гарданд. дар дилхоҳ ҷода инсон беҳадаф ба чизе ноил намегардад. дар ин самт низ сайёра гомҳои устуворона баҳри пешрафту музаффарият гузошта истодааст. идеалаш бошад дарвозабони маъруфи дастаи барселона Тер Штеген аст. орзуи ягонааш бошад ба мисли ӯ беҳтарин шудан аст. ман вақте бозиҳоро тамошо мекунанд ба ман бештар дарвозабони барселона Тер Штеген бисёртар ба ман маъқул аст ва ман мехоҳам ки ба монанди он чусту чолок ва тавонам ки ҳар он зарбае ки ба ман мезананд тавонам ба осонӣ аз мушкилиҳои ин ударҳо бароям. дар ҷодае ки сайёра интихоб намудааст модар ҳамеша дуогӯю дастгираш аст. мураббӣ бошад дар оянда аз ӯ умедҳои бузурге дорад. дӯстону пайвандон бошанд дар дилхоҳ ҳолат дар канораш ҳастанд ва танҳо орзуи муваффақ шудану дар дастаҳои беҳтарини дунё бозӣ карданашро доранд.
мехоҳам ки дар тоҷикистони мо дар ҷумҳурии мо бо сари баланд равад ба тамоми мусобиқаҳо кадом мусобиқа худаш мехоҳад равад ба сари баланд баргардад парчамбардори тоҷикистон бошад. нисбати Саидова Сайёра гуфтани ҳастам ки вай ҳамчун варзишгари намуди варзиши ҳендбол ва як варзишгари беҳтарини намуди варзиши ҳендбол ки ба шумор меравад, ҳамзамон ӯ як варзишгари универсалӣ ҳисоб мо гуфта метавонем ки ӯ як варзишгари универсалӣ аст, чунки дар дигар намуди варзишҳо низ аз ҷумла дар намуди варзиши футбол низ бо як сатҳи баланди касбӣ дар он ҷо низ иштирок мекунад. Хочется, чтобы вообще мы дождались таких времен в спорте, особенно в женском футболе, когда будут навыки и талант девушек оцениваться, хотя бы как-то мотивироваться материально. Я знаю, что она будет одна из самых таких звездочек в футболе. Ну вот чтобы мы ее не отпускали в другую какую-то страну, а дождались вот таких времен, чтобы вот осталась она здесь и защищала, представляла честь нашей республики, понимаете? Я очень хочу, чтобы у нас это как-то вот те люди, от кого мы зависим, чтобы они чуть-чуть на нашу сторону, в сторону женского футбола, посерьезнее, что ли, к нам отнеслись. дастовардҳои охири футболбозони навраси тоҷик гувоҳ аз он аст ки кишвари мо низ дар радифи дигар мамолики аз ин лиҳоз шинохташуда рӯ ба рушд овардааст. метавонем умед бандем ки дар чандсолаи наздик қаҳрамононе мисли Салоҳу Неймар, Мессиу Роналдо, Азару Озил ва ҳазорони дигар Тоҷикистонро бо бозии хубу дидани худ дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намуда ба ҷаҳониён собит менамоянд ки тоҷикон низ дар ин ҷода аз дигарон камӣ надоранд.